тамошобинони азиз, дар инҷа паплинои беҳтарин хушрӯ хостум барои шумо нишон дидем. Дизайнерский санчокати бисёр рангои хушрӯвак. Аз ино пурсон шуда буданд духтарако, хостум нишон дидем. То ина бинед чизе ки ози сангои дизайнерский дора инамҷа ҳамашон донада 180 сомонӣ. И ҳозира нархша намедонам, мумкин ки тобистонда бо қиматтарак шава ё ин ки агар бор бисёри бад омад мумкин арзон шава, иш номаълум. ҳозирашдам хе 180 сомон 3 метрш, яъне як либосаш. ина кадомиш ки дар кор бошад мо доставка дорем. ҳамашон сангои тоза якумсор задагиай, сангои майда. ина аз бо дигар хилошам нишон метам. анаи тарафта душа дӯстони азиз 170-180 ҳар халай. инам сангошонум хе майдаяй, чон паплинои пиллаги, паплинои дубайский меган. дар у видео ма фаҳмонда будам нархошона. барои чи мисол дубайский меган, барои чи пиллаги меган гуфта дар як видео пешум пурра ҳамаша фаҳмондагӣ будам. ҳама ҳам худи савдогар. бине хеле гулои хушрӯ, кадомеша ки интихоб мекунед нависед, ҳамаи ҳамино доставка дорам. фақат анам кунҷ давам коричневе ки ҳастай гулгулакай ва дигар чияй мисол ана дигарош бошад ҳамаш 180, ини тарафи 180 тарафи дигари бошад байниста баъзеош 170 сомаям ҳастай. шумо хай нависед мисол кадомша гирифтане бо ман мефаҳмонам ки кадомаш чанд сомаяй. ана ин сирх боша бардови доингай, ини тарафуш бошад дубайский. ини ваям квадратам доингай. хулоса бине ча хушрӯ. баъд як чиз дигар дӯстони азиз ки амин дубайскиё бесанг дора, бесангош баъзеҳош дора, ҳамаш не аз баъзеҳош ҳастай бесанг. нархошон 120-130 сомонай бесангоша. бинед кадом намуда ки дар корайтона шумо нависед, мо чихеле ки гуфтум доставка мекунем. паплинои фасони якум сорти хушрӯ, ҳам сангаш ҳам худи паплино.